Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Мо наконец-то билет харидем. Хеле ки аз видеои гузашта, яъне тести коронавирус фаҳмиден, пай бурден. Мо Тоҷикистон мерем. Ҳозир ҳамаи билетҳо онлайн, ҳамон через программа мехарид бисёре. Неки касса гиридам, ҳамон ваҳоям онлайн мекунад. Мо билета якча аз касса гирифтим, мо пересадка ки мебуравим. Ва аз кассаи Аэрофлот гирифтим. Аэрофлот ман хел брошюрка доду. Баъд сета мана хел чек дод. Даруни вай ба, а так билета худаш нест, ҳамон чек ба, ҳамаш навистагӣ. Барои чи сета чек, яъне чеки ман, чеки Ясмин, чеки Муродҷон. Мо сета мо мебуравим отпуск ба, ҳозираш ба ва доверенность гирифтим. Доверенность барои Ясмину Муродҷон. Вай дафъа вай кадаги монда, Тоҷикистон мондаги монда вай кадаги будем, тайёркунондаги будем. Мехел срок годносташ ҳеҷ чиш нест. Ба фикрам гуфтаги буданд ки 1 сол ваяш срокаш. Ин дафъа закони нав биромдааст, 10 сола будааст. Чӣ қадар ва хоҳӣ ба фикрам 10 сол ба доверенность тайёркунонидем. Ваяш нархаш мананди достон 1900 рубл. Дарунаша намекушам, нишон наметиҳам, чунки ҳама данныҳо ҳай дарунашанда. Видео ва шарт нишон додан. Ва доверенность диҳанда, масалан, падари фарзандом указать мекардааст ки кадом шаҳр ба, масалан, мана ҳаққам ҳаст ки кӯдакома гирифта равам. Мана инҷа ва гуфтагим Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Тоҷикистон гуфта якчанд шаҳроя гуфтагӣ. Ва мана то 11 декабри соли 2028. Инҷа ва боро тайёр қариб якта ин ручной, инаш багаж мешад. Дар бораи нарху наво, дар бораи келою багажу ручноиҳо видеои ояндава ҳамаша гуфта мегузарам подробна, ки билет чанд пул, ручной чӣ қадар, багаж чӣ қадар, аз куҷо паридем ва бо куҷо мепарем. Бори бисёр гирифтаги мо не, фақат ҳамин либосою камтар подарка, тамом документҳое гирифтем. Чунки дута кӯдаки майдаки азоб мекашам, бори бисёр ба. Ин договорои анализи коронавирус. Хеле ки гуфта будам тест барои коронавирус боридем. Мана тест на COVID-19. Нархаш 2500 рубли русӣ. Агар якбора тоҷикӣ мекунам русию англисӣ хоҳед 3000 рубл. Агар англисӣ набошад 2500, переводаш 500 рубл мешад. Мана ин ҷавобош. Ман, Муродҷон, Ясмин тест споридем коронавирус ба. Мана ин ҷавобош. Не обнаружен. Мана дуюмашам не обнаружен. Семашам не обнаружен. Тести мо муддати 6 соат ба вай шуд, тайёр шуд. Мо где-то очередь ба истодем соати 9-10 споридаги бошем. Соати 4:30 бегоҳанда уже сообщение омад ки омда ҷавоби ваятона гиромбаровитон, тест на коронавирус гиромбаровитон гуфт. 6 соат ба тайёр шуд. Ҳам электронне вай фисондан почта ва ҳам манаи хел ҷавобоша додан. Ман англисӣ заказ кардагим не. Фикр кардам ки дар кор намешад. Як кас гуфт дар кор мешад, як кас гуфт дар кор намешад. В итоги ман заказ кардагим не ва перевода. Баъзи ҷонда сразу ҳамон даруни ҳамон пулашанда ҳам переводашай, ҳам ваяшай. Чизе русӣ ҳам англисӣ да, ҳамон якта пул ба некин ин ҳамон вае ки мо рафтим, чӣ мегӯд номаш, поликлиникае ки мо рафтим, клиникаи частни клиника, гуфтанд ки агар бо 500 рубл хоҳиш кунед англисишам када метим. Гуфтам, ман гуфтам лозим не, фақат ваяш мешад, русиш мешад гуфтам. Анализа аз бинию аз гулӯ мегирад, аз ҳамон вай ки ҳамон ватни паличка боин. Мана аз гулӯму аз биним гирифт, никин кӯдакҳо фақат аз гулӯш гирифт, биниш дар кор негуфт. Тамошобинон, нархи
коронавируса ваяша мана гуфтам мо 2500 бисупоридем, як кас ба 2500, лекин ҳама ҷон дар ҳар хел ҳамон шаҳри модиам ҳаст 1800 1700 рубл ба ҳаст 4500 ба ҳаст 4800 рублиш баъди экспресс тест баъди ҳамон кам муҳлаташ тест тайёр карда метиҳад. Инам экспресс тест бо ин худи тест тайёр кард 6 соат ба. Дигар ҷое ки 1500 рубл 1800 рубл ба тайёр мекунем гуфт 3 рӯз 2 рӯз ба тайёр мекунад. Мо гуфтем мо ва ҳамин рӯз дар кор, чунки ҳамаи шумо медонед ки ҳамин вая 72 соат зешай мана ин ҷавобҳои теста 72 соат муҳлаташай, баъди 72 соат уже просроченный мешавад. ҳамашанда менехел бо ваяшай QR кодашай ҳамона мегӯд вай ба чизе асосан ҳамон мана ин QR кодаш дар кор мешавад мегӯн. Рӯз ман ужумба хостам билишию пирашки пазам. Мана инҷа мехел ваҳом зуволачаҳою ваҳом тайёр, мана хел кушодагиҳош ҳозир манаёш билиши барои ҳамин калонтар, манаиҳош пирашки камтар майдатар мекунам. Мана инҷа мехел билиши вай тайёр карда мондам, гӯшти пиёза зир бондам. Инҷа дега мондам, ҳозир аввал меанзам ва баъд секин билишия меандозим. Субҳи даман мехезам бо сад баҳона, баргарданам бор аст корҳои хона, бошад аз кали саҳар қонунҳои хушдомад, корҳои ман зиёд аст аз сад корхона. Дӯст дошта расидам ман ба писаратон, мехоҳам